ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ба видеои имрӯзаи мо. иншоалло ки ҳамаатон созен хубен. моҳи шариф рамазон ба ҳар якадоми шумо муборак бошад. духтарои наи палтову кросовкиҳое ки мебинен в наличии ҳастай, барои фурӯш овардагем. кадомда дар кор бошад нависен. размери палто размер мондагиай 42-48. ана кросовкиҳо размерош ҳастай. тамошобинони азиз, ин видеои 2 ҳафта пешинаҳай бинен чӣ хел барф бисёр буда тарафҳои мо хел лабо кам шудагиай об шудистай барфо ҳаво гарм шудай +8 +6 ҳавои тюмен бинояд ҳавои баҳоршанағз мебинам ҳавош беҳад салқинай баҳорда ҳама вақт борон зада меиста. ана инҷа МФЦ рафтестам ма духтаро барои документҳоро подават кардан штобо свету об гузаронанд хонада. аз инҷа документҳоро мерам дар МФЦ барои оба гузарондан меспорам. як ҷои дига адрес дига додам барои света гузарондан мерам. ма МФЦ биромадам духтаро документҳоро гирифтам. дар бораи пособиё чанд боши духтаро савол метиҳанд. ма едини пособиеда споридам. худо хоҳад баъди 20 рӯз рассмотреть мекунанд, ҷавобаш мебиёяд. пропискаи ма Северловская областай хонаи заминимда занг задан ки заявлента вай тараф рӯй кардем, Северловский рӯй кардем, барои ки инҷа по месту прописку вай мекардай, рассмотреть мекардай документа барои пособия. ана кадомитон ки кӯдаки майда дорен метавонед МФЦ равен, подробности информация ҳар як шаҳра бааш ҳар хелада потребностиш. инҷа ма харид кардам. як доска гирифтам. ай кайс ма доска гирифтам намедонам. 75% скидка кати доска гирифтам 500 рубл. 500 рубл нархш. иншалло ки доскаи ба қуввати хишрой. ина духтаро доскаи харидагим. да чанд магазин омедам, хеле хиёл мекардам ки вай мешава. Мекафа барои ки як бор гирифтам доска кафида буд. дига тахта гирифтаги будам, кафидагӣ буд. анера ай магнит гирифтам. ай магнит гирифтам, ай монетка гирифтам. ай магнит гирифтам ба фикрам. филкунак дора. Так, ина чуштал чек. ба фикрам ки 499 рубл гирифтам. Бо 70% скидка кати гирифтам. Намедонам як нархи аслиш чанда. ана инҷа бухай майда чида барои хонаро гирифтам. Бояд тар кардам. Лубиёро бинед чӣ рангаш мебарояд. ази луби сирхи сафеда тар кардаги будам. мешам тоза кардам, меҷӯшонам. бигаида вай мекунам. оши брида. хароб шодмуш бинед чӣ хушрӯ. 35 ба 25. каланаки хушрӯ. худак долго. Заслуживает финал. Нашивана. тамошобинони азиз, инҷа мехоҳам ҳамроҳи шумо камтарак суҳбат кунам. доскаи навда гӯшт майда мекунем озӣ. хеле шид мехостам хеле доска гирам. беҳад доскаи ғавси вазвини ба қуввати хушрӯ. инаи тачилкаи фаберликам беҳтаринай нигоҳ кунед. 2 бор 3 бор мегзаронӣ. хочатам қа тези хушрӯ мешава ки на нигоҳ кунед ахтон. тамошобинони азиз, ин доскаро уже хеле шид ман истифода бурдестам. беҳад доскаи навзи хушрӯ ба қувват вазвин вақти реза кардан намеғиҷа, ҳар тараф намерава. ана метонен ба дили пур ай магазини магнит гирен агар ки дар кортон боша. ма дидила гирифтам. оё нағз боша нағз набоша гуфта дидила гирифтам, неки пушаймон наштам. доскаи беҳад нағз. ана мехоҳам ҳозир ҳамроҳи шумо камтарак суҳбат кунам. ма ягон олим нестам, ма ягон одами хондагӣ нестам, неки дар бораи кори худам метавонам шумода камтарак фаҳмонам. мисол биёрам. иншоалло ки бо олимодам савол дода ҷавобша дар каналам мемонам ки бо бовар кунед шумо, барои ки одами ранги ма одами парастое ки ягон ҷода хондагӣ нест, ягон илм мегӯем вай надора, олим нестай, бовар намекунем. дар бораи кори компания Фаберлик тамошобинони азиз, кори компанияра метавонед дар YouTube занем бинен. ин кори мора на ҳама айрӯи қонуну қоида кор мекунад. ҳастай одамое ки просто ту мера мехоҳӣ кор кунӣ, регистратсият мекунанд, не ки айноми худшон заказат мекунанд. ман чиза ба чашми худам дидагим, шиндагим ба гӯшои худам. ҳастанд одамое ки мақсад
падаркҳота наметиянд. наставникҳое ҳастанд ки ҳамин корҳоро мекунанд. на самом деле ман дидагим ҳама кор ҳастае одамое ки честно кор намекунанд. ман мисол мебиёрам шумода. дар бозор абишнин бозорда мера савдо мекунӣ ҳалолайку мумкинайку. неки дар ҳамин бозор одамое ҳастанд ки например савдогаро овоши фрукти мефурӯхтагиё нами гӯшт мефурӯхтагиё дар таги тарозушон санг мемонанд фан мекунанд одаморо. агар ҳам чиз 700 ё 800 грамм боша 1 килош нишон метия. ана кори вай ҳаром ҳисоб мехӯра уже барои ки вай ҳаққи каса хӯрд. анами кори компанияро ман намехелай. агар ки шумо айрӯи правила компания кор кунен, агар ки шумо меҳнат кунен, команда созен, ҳар як одаме ки регистратсия мекунен, ҳама нозикои корро омӯзен, чӣ хел лишни кабинет медароӣ, чӣ хел заказ оформӣ мекунӣ, чӣ хел мақсад оилӣ ки звонида меброӣ, ҳамаро агар нишон тиҳен шумо, ягон хел гунаҳгор намешен шумо. барои ки ин абишни савдо ҳай. ами абишни савдо суннати пайғамбар ай. ҳеҷ ка нагуфтааст ки савдогар нашавен, савдо накунен. на самом деле ҳастанд одамое ки фанду фиреб мехӯранд. аммо одамое ки навистиянд дар таги комментариёда ана видеоҳо ана баъд бо одамое ҳастанд ки бо хулосашон баровардагиянд, ҳамоно дар бораи кор маълумот надоранд. вай бечорао фиреб хӯрдагиянд. вай бечорао фанду фиреб хӯрдагиянд. мо алҳамдулиллоҳ ки честно кор мекунем, ҳалол кор мекунем, по правиле компания кор мекунем, меҳнат мекунем, кори мо ҳалолай. дар кори худам дили худам пурай ки кори мо ҳалолай. бо иншоалло барои бовар кардани шумо, барои доказат кардани шумо, олиме ки ҳам шумо бовариш доред, ҳам худам бовариш дорам, ҳама медона мешносаша, савол метимша, ҷавобша дар канал мемонам, интизор шавен. иншоалло ки ҳалол будани корро ман доказат мекунам ҳар як кадоми шумода. инҷа тамошобинони азиз, пекарни рафтам, булочка гирифтам барои кӯдакора, карандаш вай дар кор буд, албому ҳамин чизо дар кор буд, гирифтам. ана инҷа заболаам брида мондум барвақтарак. зирбаки авқотам ҷӯшидестай. иншоалло ки мепартам тайёр шава. луби ошпаза, луби доракам хел ҳама чиза андохтам. авқоти ба маза мешава иншоалло. кӯдако сади ки вай нарафтестан хонада ҳамин ягом чи нависани, ягом чиро ёд гиран гуфта рафта дафтару вайшон ручкашон овардам, албомшон овардам. инҷа заказои ман омадан тамошобинони азиз. да якта коробкаш дита подгузники ҳай барои Абдулло. ана якта коробкаи дигашта куртка ҳай. куртка заказ кардаги ошни мардакам. се боши заказ мешава. ана якта дигашта бекум средства мин чизои рӯзгора. ози мекушам нишонтон метиям. чи заказ кардем. тамошобинони азиз, ина чӣ хеле ки гуфтам, якта куртка заказ кардам, якта кирта заказ кардам барои худма. инаи бардови кирта ҳай. размериш тоғри нагирифт. иншоалло ки бурда вазоратиш мекунам. бо калонтарша заказ мекунам. ё мафар бешидам ё ки кирта маламерид мекуна. не каталоги нав монай бо як гала одежда ва обуфам хел чизои нав да каталоги нав меброя иншоалло. беҳа чизои новинкаҳои модни фасон баромадаги кроссовкаҳои хушрӯ оли иншоалло каталоги оянда заказ мекунем худо хоҳад. ана иҷа тамошобинони азиз, барои хонара, барои кӯдакҳора жидкии мила заказ кардам, шампун, кондитсионер, ана айна порошок якта заказ кардам, буда хона будак запас, дута подгузники барои Абдуллора, якта кирта, якта куртка барои ошнои шавҳарам вай заказай. ана чӣ заказ кардам дига? ҳам чизое ки ҳар моҳ истифода мебарем, тамом мешава. яхело мегӯянд ки мо расходи беҳуда кардем. мара ягон кас маҷбур намекунад ки ман расходи беҳуда бикунам. мара ягон кас заставит карда наметавонад ки ма закази ки ман дар кор нестай оформитиш кунам. шуморам ҳеҷ ка маҷбур карда наметавонад. наставникое ки маҷбур мекунад, шумо гӯед ки ман дар кор нестай ҳамон чизо. шумо барои хонаи худтона чизи дар коритона заказ кунед, команда созен. вақте ки шумо команда месозед, например ман вақте кор намекардам, ай бисёр чизо даст мекашидам. ай бисёри кремое ки ман дар кор ман мехостам бигирам, не ки пулам намерасид ҳамон чизода. мегуфтам хай ҳоли пулдоршам мехарам, мегуфтам ин ай креми барои глубокое очищани рӯай дарутон меша ки намехел гӯем ваёи рӯғаниёву амин ҷазириёи рӯам хел мехезада аҷоиботай.
анаи крем барои пигментатсия, барои доғи рӯҳай, беҳад креми нағзай. Якташа тамом кардам, диюмша заказ кардам. Ана ин арома барои хонаҳай. бисёр ҳамин чизоро ман худам да позволят карда наметонистам, барои ки пулам намерасид. Хеле ки гуфтам, ҳозир алҳамдулиллоҳ ки кор мекунам, меҳнат мекунам, меҳнати ҳалол мекунам. бо ҳар як кадоми шумо да ман мегӯям ки меҳнате ки мо мекунем, шумо ҳоли кардагӣ нестед, намедонен. ҳама одамое ки дар бораи компания ҳар хел гапро гап мезанен, як бор шумо кани вақтуна сарф кунен, команда созен, азоб кашен дар ин соҳа, баъд хулосатона бирорен. просто ҳар каталог барои худтон заказ кардану шиштан шумо коргар ҳисоб намехӯрен. ин ҳамин чизоро ман заказ мекунам, ҳар каталог барои ҳамин чизои заказ кардагӣ мара компания ойлик намегзарона. барои командаи ман создават кардагӣ ман компания ойлик мегзарона. ман команда сохтагиам. ман дар WhatsApp постоянно связаем қатиёшон. чи проблемаҳои вайда мешава, мақсад заказошон намебиёя, ёки заказошон задешка мешава, ёки регистратсия карда наметонанд, кора фаҳмонда наметонанд, новичокошонда одамое ки меёванд барои регистратсия. ҳамаи ҳамина ман ёрдамшон мекунам ки ҳал кунанд ҳамон мушкилиёшона. ҳама вақт ман связдаем, обученияшон ташкил мекунам, обучение мегзаронамшон, ҳама нозикиҳои кора меомӯзам. на ҳама ба як бора дубор ёд мегирад. одамое ҳастанд ки 10 бори 100 бори мефаҳмонишон, баъд ёд мегиранд. барои чӣ мо мегем кор барои занҳои хонашин маълумоти олӣ дар кор нест. мо ёд метиҳем, ҳамаша мо ёд метиҳем. мо ҳам барои шумо муаллима мешем, ҳам директортон мешем, ҳама чизтон мешем. ҳамаша ёдтон метиҳем, дилбардоритон мекунем, ёрдамтон мекунем. командасозида советҳои нағзтон метиҳем. одаме ки кор накарда, дар компания меҳнат накарда, ҳар гап задан мегирад пишти экран. инаи барои чистка лицаҳай. наконец-то ай ман хеле ши заказ карданӣ будам, фақат фуромӯш мекардам, заказ кардам, нака дар хона худам чистка лица мекунам. барои умывание, барои массаж, барои пилинг аҷоиботай карочи. оли инструкторша хонда истифода мебарам иншоаллоҳ. ҳамин чизоро ман орзу мекардам бихарам. неки алҳамдулиллоҳ рӯз кор мекунам, меҳнат мекунам, барои худам позволят карда метавонам мехарам ҳамин чизоро. агар ки ман кор намекардам, мумкин як шампуна эконом карда истифода мебурдам. як жидкил мӯйлае ки барои кӯдак мехарам, эконом карда истифода мебурдам. кондитсионер ма ба пише истифода намебурдам, мегуфтам ки ҳамин чиз дар кор нестай. бе кондитсионерам мешава. ягом айна порошок мегирифтам ки ягом ки бӯи хушукна, бе кондитсионер пишокорам вай мека стиркада мепартофтам. ҳозир ягом стиркаи ман бе кондитсионер нестай. стиркарам хел дар сушилка кашол мекунам, ман хел бӯи хушрӯ омада меиста, приятно. ҳаракат мекунам барои зиндагӣ мана нағз кардан, ҳаракат мекунам чизое ки дастам намерасид, чизое ки шавҳарам мақсад мада харида наметона, зӯраш намераса, буҷети оила намераса, худам кор кунам бигирам. ман ҳар моҳ миллион кор намекунам. ман меҳнат мекунам, қати командам ҳар рӯз обученияшон мегзаронам. саҳар айхов мехезӣ, личка 1000 проблема кати мебиёянд коргаро. инша ҳал мекунӣ, вайша ҳал мекунӣ, инша савед метӣ, вайша савед метӣ. вақтат кӯдакҳои худада намемона ки ҳамоно кати ягон дарс гузаронӣ. вақте ки ту меҳнат мекунӣ, азоб мекашӣ, вай пули ту ҳаққи ҳалолай. ҳаққи ҳалолтай. ҳар як коргар бояд худаш бидона ки чӣ қадр меҳнат мекуна, чӣ қадр вақтша сарф мекуна. ягон кас дар ин компания пула на халява не получит, гуфтия Саид Муродалатов. ҳеҷ кас просто так инҷа компанияда омада пул намегира, просто шиштан, просто заказ кардан кати. команда, кори мо команда сохтанай. ин ҳами чизо нигоҳ кунинда, ин ҳами чизои качествени нағз дар магазин даже ман намеёвам. бо як хело менависанд ки дар компания фақат шампуну собунай, ғайри шампун собун дига ҳечи нестай. мақсад мо да як моҳ чандта шампун собун истифода мебарем. охоям якта мераса, да як моҳ ё да 2 моҳ мераса якта шампун. дар компания ҳам одежда ҳай, ҳам обув аст, ҳам посуда ҳаст. 10,000 ассортимент дорад, 10,000 продуксия дорад компания. бо мегум ки шумо не обязанен ки 10,000 да харид кунед. ман барои хонаи хидмат, ман ҳамқа директори калонам, ҳамқа кор мекунам, ҳамқа ойликам калонай, алҳамдулиллоҳ. барои хонаи хидмат 5,000 да заказ мекунам, 5,000 да ҳар моҳ заказ мекунам. чизое ки мада дар корай. бо даже моҳош мешава ки мада бисёртар чиз дар кор мешава. балам ки буд мешава, мегум не дар кор нест, каталоги оянда мекунам. бо Тоҷикистон рой мекунам.
холаҳом унҷа ҳастанд, рӯи ки савдо кунем меган. ваё мегиранд савдо мекунанд, дар болошон пул монда, зиндагии ваёрам бо вай мешава, ёрдам мешава, ягом сум кор мекунанд, зиндагишонда беҳбудӣ мешава, ягом шампун кор мекунанд, ҳамон мақсад савдоошон. одаме ки кор кардагӣ несте, дар ин соҳа меҳнат кардагӣ несте, намефаҳма ин гапои мара. барои шумо ман чӣ хеле ки гуфтам пештарда доказат мекунам. дар каналам чӣ хеле ки нав ман блогер шидагӣ будам, менавистанд ки овози зан сатрай, набояд овозта бурорӣ. ана бовар кунед, як гапое менавистанд ки и гапи мардум агар бигирӣ, чӣ хеле ки боши набоши гапат мезананд. чӣ хеле ки боши даже ямин олим шав, пушти ҳам олимодам бо ҳазор гапай. бовар кунед. даже ҳам таи комментари олимое ки гап мезананд, даъват мекунанд, бихонӣ, гирияд мебиёяд ки и халқи мо иқа чашми дидан надорад дигариша. инҷа ҳоли рӯза набуд, тамошобинони азиз, обедда соус карда будам. видео карда нашид, барое ки суҳбат карда сабудам, телефон кати сурат гирифтам. шавҳарам гул овардан. бовар кунед, дар компания фабелик регистратсия шида кора сар карда, дар ин соҳа пешравӣ карда, ман худма яке аз занҳои хушбахттарин мешуморам. ҳам шавҳарам мара қадр мекунад, ҳам оилама ёрдам мекунам, ҳам падару модарма ёрдам мекунам. ҳазор бор шукрона мекунам ки ҳамин компания ҳаста. ма дар ҳамин компания меҳнат мекунам, кор мекунам. бо ҳамин коре ки ман худам омӯхтагиам, айнастане ки беҳтарин мапай манижаҷон, бо як коргари дигама меомӯзам, як одами нава ба кор даъват мекунам, меомӯзам. ваям благодариям, ма благодария компания зиндагиша дигаргун мекунад. ягон каса мо маҷбур намекунем ки ту 10,000 5000 да заказ, ки ҳар як инсон ба ихтиёри худаш заказша оформид мекунад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен. намехоҳам дар ин моҳи бузург дил ягон каса ранҷонам. шуморо ҳаракат кунем ки дил ягон бандаи худоро наранҷонем, ки дилранҷонӣ ҳамада гуноҳи вазвинай. боқӣ сарбаланд бошен, хонаобод бошен. кадоме ки дар компания фабелик кор мекунад, меҳнат мекунад, гапи ягон каса гӯш накунед.